амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор карда шавад. низомнома ҳайати комиссия ба ҷоизаҳои озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ карда шаванд. вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд ва Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин ва ҷиҳати ҷалби бештари дӯстдорони санъат ва ҳунар чораҷӯӣ карда, ғолибони даврҳои якуму дуюми озмун ва омӯзгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки барои соли 2026 пешбинӣ гардидаанд, ба дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати баргузории озмуни мазкур 8 миллиону 260 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда ба вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳисоботи хароҷоти анҷомдодаро пешниҳод намояд. назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сарпарасти соҳа гузошта шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 1 январи соли 2026.